ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дорон ТЖ. дар навори имрӯза мо мошинои фурӯшӣ бо нархи арзон аз шаҳри ноҳияи Тоҳисон баҳри шумо пешкаш мекунем. касе дар канали мо бори аввал аст, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад дар канал обуна шавед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка биҷиқед, видеоро то охир тамошо кунед. дар навори имрӯза инамхи мошинои бародаро, беҳтарин мошинои шумо дар комментария нависонда будед, ҳаваи мошинаи дар ҳамин ҷо ҳузур доранд. видеоро то охир тамошо кунед ва фикротона дар комментария нависед. якум мошини фурӯшӣ Opel Astra G, соли бароришаш 2000, объем мотор 1.6, судишорияш газ ва бензин, коробка передач механик, привод передний, кузаш хачбек, светаш серберисти. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад, документошам ҳастай. нархиш 42000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занад мега, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. чӣ хеле мошин дар шумо дар корай, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. касе дар канали мо бори аввал аст, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад дар канали мо обуна шавед. як рӯз пас видеои нави мошинои фурӯшӣ мешавад. дуюм мошини фурӯшӣ Toyota Camry, соли бароришаш 2012, объем мотор 2.5, судишорияш газ ва бензин, коробка передач автомат, привод передний, кузаш седан, светаш серберисти. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро, нархиш 108000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ грузовой Газель, соли бароришаш 2004, мотор инжектор. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад, фақат мешини ҳай мекунӣ мега. мотор свежи. нархиш 50000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ BMW тройка, соли бароришаш 99, объем мотор 1.8, судишорияш газ ва бензин, коробка передач механик, привод задний, кузаш седан, светаш серберисти. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад, салоншам тоза. нархиш 36000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занад мега, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед.